муваффақ шудан хеле осон аст. Дучарха сохтан зарур нест. бисёр чизҳо сохта шудааст. танҳо кори нафарони муваффақро такрор кунед ва орзуи шумо амалӣ мешавад. бояд аз одати миллионерҳо ҳарф мезанем ки ҳар субҳ иҷро мекунанд. барвақт хезед. сарвари Apple Tim Cook то соати 4 субҳ аз хоб бедор мешавад. директори Twitter Джек Дорси бошад, соати 6 ба кор омода аст. одам дар торикӣ бад мебинад. барои ҳамин фаъолнокии он бо баромадани офтоб алоқаманд аст. агар офтоб соати 6 барояд, шумо бошед 8, 2 соати вақти беҳтарини худро аз даст медиҳед. ин саволро ҳамарӯза ба худатон диҳед. Стив Ҷобс ҳар рӯз як саволро ба худаш медиҳад. агар якшанд рӯз ҷавоб небошад, ӯ интихоби худро дигар мекунад. аз машқи майнаи сар оғоз кунед. бисёр миллиардерҳо рӯзашонро бо хондани китоб оғоз мекунанд. вақте майнаи сар тоза аст ва бо фикрҳои дигар банд нест, шумо маълумоти зиёдро ба хотир мегиред. баъдан хондан тафаккури шуморо васеъ мекунад ва роҳи ҳалли мушкилиро ёфтан осон мешавад. позитивона фикр кунед. масалан, ҳар субҳ ба худатон савол диҳед ки барои чӣ шумо аз ҳаёт розӣ ҳастед. ҳар рӯз як ҷавоби нав пайдо кунед. агар негатив яъне чизи бадро фикр кардед, ҳатман бад мешавад. дар ҳаёт ҳама кор мешавад, аммо позитивона фикр кардан шуморо пурқувват мекунад. худатон ҳавасмандкунии худатонро ёд гиред. шумо кайфияти худро идора карда метавонед. барои мисол бо ёрии чуқур нафас кашидан мешавад ки зуд асабониятро бартараф кард. дар воқеъ, маълумоти бештари худҳавасмандкуниро аз навори 10 сабаби худҳаваскунии ҳамарӯза барои муваффақ шудан тамошо кунед. силкааш дар замима аст. ҳадафи худро ба коғаз нависед, дар фикр не. ҳангоми навистан шумо майнаи худро омода мекунед ки корҳои заруриро ба хотир гирад. ҳангоми навистан шумо хуб мефаҳмед ки чӣ шуморо ба пеш бурда истодааст ва чӣ ба қафо. бо варзиш машғул шавед. Билл Гейтс рӯзашро бо давидан оғоз мекунад. ӯ субҳ 1 соат медавад. варзиш стрессро гум мекунад ва қувваро зиёд менамояд. бо корҳои майдачӯйда сари худро банд накунед. чун гуфтем субҳ қувваи шумо зиёд аст. корҳои муҳимро маҳз саҳар иҷро кунед. ба дигар корҳо вақт боқӣ мемонад. дар акси ҳол кори асосии шумо ба пагоҳ мемонад. ва инак рӯйхати корҳоятонро тартиб диҳед ва ба шумо барори кор. барои ғолиб шудан чӣ кор бояд кард? ба ин савол дар навори навбатӣ посух ёбед. силкааш дар замима аст.